манзили зисти Наҷмиддин Сафаров дар гузари Пахтаободи Турсунзода ғамхона аст. Овозхони шинохта дар як садамаи нақлиётӣ дар шаҳри Грозный ба ҳалокат расид. ҳодиса рӯзи 18 август, як рӯз пеш аз бозгаштӣ ӯ ба ватан рух додааст. ҷасади Наҷмиддин Сафаровро бо қатора оварданд ва наздиконаш ӯро ба хок супурданд. мехонданд, халқда баромад мекарданд, халқа хурсанд мекарданд. аз ҳунару истеъдоди ӯ ҳоло чанд акси ҷавонияш дарак медиҳад. Наҷмиддин Сафаров яке аз овозхонҳои пуртарафдор буд, ки ҳамроҳ бо дастаи ҳунармандони маъруф Ҷурабек Муродов, Мастона Эргаш ва Нигина Рауфова ҳунарнамоӣ кардааст. Румиву Ҳофизу Бедилро бештар месароид. наздикони Тоҷиддин мегӯянд, ӯ 3 моҳ қабл ба шаҳри Грозный ба назди фарзандон рафта буд. пойтахти Чеченистон макони кору зиндагии 10 узви хонаводаи овозхони номдор буд, ки бо корҳои сохтмон рӯз мегузаронданд. ният дошт, ки ҳамроҳи фарзанду набираҳояш рӯзи шанбе 19 август ба хона баргардад, вале насибаш нашуд. ҳангоми берун шудан аз фурӯшгоҳе мошини газел дар роҳ ӯро зад ва Наҷмиддин Сафаров дар ҷои ҳодиса ҷон дод. ронандаро гирифтан бурдан Адел. баъд аз ин мо дигар ронанда надидем. ва он каса гирифтем овардем Чечения, моргда мондем. баъди морг рӯзи чоршанбе вай каса гирифта ба ватанамо баргаштем. кам касе дар бораи гузаштаҳои Наҷмиддин Сафаров хабар доранд. ба нақли фарзандон, бобоҳои падар аслан аз Афғонистон мебошанд. падар модарамон ҳамин сурхандариё гузаштагӣ, баъди вай ҳамунҷода зиндагӣ мекарданд. баъд аз вай ино ҷавон будагӣ гузашта ҳамин тарафи Тоҷикистон омада ҳазрати Мавлонода бо модарам вохӯрӣ карда ҳаминҷода хонадор шуда зиндагӣ ба сар мебурданд. Садриддин Турсунов, сардори қасри фарҳанги ноҳияи Турсунзода мегӯяд, Наҷмиддинро садои гирову қавияш маъруф карда буд. ҳамин рӯзи даро дадастон шеър буду мехонданд. ин рӯзи консерт набуд, ки масалан вай кас як суруди нахонад. ҳамин авдатория нигоҳ карда суруд хондан мегирифтанд. аз ин овозхон 6 фарзанд ва 50 набира боқӣ мондааст. бархе ватанро тарк карданд, бархе дар зодгоҳи падар монданд.